ҳарчанд қонунгузор ҷавобгариро барои идора намудани воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ ва беҳуҷҷати ронандагӣ пурзӯр намудааст ва аз тарафи роҳбарият ва кормандони масъули шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ оиди масоили мазкур бо қишрҳои гуногуни ҷомеа алалхусус ронандагони воситаҳои нақлиёт суҳбату вохӯрии судманд ва чорабинию амалиётҳои мақсаднок гузаронида шавад ҳам мутаассифона ҳанӯз ҳам бархе аз ронандагон дидаву дониста пас аз истеъмоли нӯшокии спиртӣ паси чамбараки воситаи нақлиёт нишаста ҳаёти худ ва атрофиёнро зери хатар мегузоранд. Тибқи таҳлилҳои расмӣ дар давраи сипаригаштаи соли равон аз тарафи кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ 104 нафар ронандагон дар ҳолати мастӣ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. Масалан, Умарқулов Ҳамза, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз, рақами қайди давлатиаш 6787 АО02, истиқоматкунандаи шаҳри Конибодом, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Дево Сиело, рақами қайди давлатиаш 3558 ОС02, Расулов Қурбоналӣ, истиқоматкунандаи шаҳри Конибодом, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи ВАЗ 2106, рақами қайди давлатиаш 7214 КМ02, Камолов Маҳмад Зоир Носирович, истиқоматкунандаи ҷамоати обшорони ноҳияи Мастчо ва Ашёров Маъмур, истиқоматкунандаи ҷамоати пӯлотони шаҳри Конибодом аз тарафи кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт гардиданд ки нисбати онҳо парвандаҳои маъмурӣ бо моддаи 332 қисми 1 тартиб дода шуда барои чораҷоӣ ба мақомоти судӣ ирсол карда шудааст. Инчунин дар давраи сипаришуда аз тарафи кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ 48 нафар шаҳрвандон барои идора намудани воситаи нақлиёт бе ҳуҷҷати ронандагӣ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. Масалан, истиқоматкунандагони шаҳри Бӯстон Умаров Носирҷон Наимович, воситаи нақлиёти тамғаи Volkswagen, рақами қайди давлатиаш 9008 NO02 ва ноболиғ Розиқов Шаҳриёр, воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz, рақами қайди давлатиаш 3999 VM02-ро идора менамоянд ки онҳо боздошт карда шуда нисбатшон парвандаҳои маъмурӣ бо моддаи 336 қисми 1 Кодекси маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тартиб дода шудааст. Худ қазоват намоед. Чунин шахсон на танҳо ҳаёт ва саломатии худро қадр намекунанд ё ба қадри он намерасанд. онҳо бо ин рафтори худ метавонанд чандин нафаронро аз ҳаёт маҳрум сохта оилаҳои онҳоро мотамзада гардонанд. бо пешниҳоди гузориши мазкур роҳбарияти мақомоти корҳои дохилии вилоят мехоҳад ки пеши роҳи чунин қоидавайронкуниҳо дар ҳудуди вилоят саривақт гирифта шуда сатҳи маърифатнокии ронандагони воситаҳои нақлиёт баланд бардошта шавад.